идомаи сафари дуввуми саргузашти Ҳотами Той. ҳотам ногоҳ бар лаби дарёе расида дид, ки иморати олие ороста ва музайян. дар пештоқи қасри он навиштаанд: ту некӣ мекуну дар даҷла андоз, ки эзид дар биёбонат диҳад боз. алқисса ҳотам дидан ҳамоно шукри худои оламиёнро ба ҷо оварда ва гуфт: алҳамдулиллоҳ, ба матлаби хеш восил шудам. наздик рафта аз дарвозаи он қаср садо карда буд, ки дарҳол чанде аз мулозимон баромада пурсиданд: кистӣ ва аз куҷо омадӣ ва ба чӣ кор дорӣ? ҳотам гуфт: ба хидеванди шумоён кор дорам. дарҳол мулозимон рафта гуфтанд: эй бузург, ҷавони хушрӯю соҳибҷамол аз роҳи дур омада ва ба дари қаср истодааст. он бузург гуфт: андарун биёред ӯро. дар замон мулозимон ҳотамро андарун бурданд. ҳотам наздик рафта дид, ки марди кӯҳансоле бар болои тахти мурассаъ нишастааст. дар соат таслим ва одоб ба ҷо оварда ба он пир салом кард ва он бузург ҷавоби салом дода аз ҷои худ бархост ва ҳотамро дар канор гирифта бар сари тахти мурассаъ бинишонд. рӯ ба ҷониби мулозимон назар карда гуфт: обу таом биёред. дарҳол мулозимон чандин қисм таом оварда дар пеши ҳотам гузоштанд. он пири бузург бо ҳамроҳии ҳотам ба хӯрдани таом муқаййид шуд. баъд аз фароғи таом он бузург аз ҳотам пурсид: эй ҷавон, чӣ ном дорӣ ва аз куҷо омадӣ? ба куҷо меравӣ ва сабаби омадани ту дар ин мақом чист? ҳотам гуфт: эй пир, ман аз шаҳри Яманам ва номи ман Ҳотам бини Тай бини Каҳлон аст ва дар мулки Хӯросон бозаргоне будааст, хоҷа Барзах. ва ӯро маликаи Хӯросон шаҳре бино карда ва худи ӯ бағоят соҳибҷамол ва босаховат аст. ҳотам ҳамаи қиссаи духтару шаҳзода ва саргузашти худро дар пеши пир як як баён намуд ва гуфт: эй азиз, нишони як саволи онро дар қасри шумо ёфтам. пир гуфт: эй ҷавон, бигӯ, ӯ кадом аст? ҳотам гуфт: эй пир, бишнавед. ту некӣ мекуну дар даҷла андоз, ки эзид дар биёбонат диҳад боз. ва гуфт: эй азиз, мехоҳам, ки ҳақиқати ин гуфтори дилсӯзро барои ман гӯед. пир ҷавоб дод: эй ҳотам, бидон ва огоҳ бош, ман дар ин олам марди роҳзан будам. чун молу матои тоҷирон ва мусофиронро ба зур мегирифтам, ҳар рӯз 2 нон аз моли дуздии худ пухта ба моҳиёни дарё меандохтам ва моҳиёни дарёро тамошо мекардам ва гоҳ дар дили худ мегуфтам, ки ин ҳама нонҳоро ба ин моҳиён аз барои худо додам, ҷазои ин кори ман чӣ мешуда бошад? рӯзе аз қазои илоҳӣ озоре дар бадани ман пайдо шуда, аҳволам ба ҷое расид, ки ҷони ширин ба ҷонофарин таслим намоям. охируламр ҷон аз қолибам кашиданд. муваккалони дузах хостанд, ки маро ба дузах гузаронанд. 2 ҷавони фариштахӯй дасти маро гирифта аз дузах бароварданд. муваккалон хостанд, ки боз маро ба дузах андозанд. он 2 ҷавон гуфтанд: ҷои ин дар биҳишт аст. ва ҳар дуи эшон дасти маро гирифта ба дарвозаи ҷаннат бурданд. ва дар он ҳин азизе пайдо шуда омада гуфт, ки эй ҷавонон, чаро инро дар ин мақом овардед?
аз умри ин ҳанӯз 100 сол боқист. дар ин ҷо меомадагӣ кас дигар аст. ӯро биёред ва инро бурда дар ҷояш гузоред. дар ҳол аз он ду ҷавон пурсидам ки эй ҷавонон, шумоён киёнед маро аз дузах халос карда дар биҳишти амбарсиришт ҷоям додед? Он ду ҷавон гуфтанд: моён ду ноне ки ба моҳиёни дарё андохта эҳсон мекардӣ. чун ба ҳуш омадам, худро тандурусту сиҳат дидам ва шукри худои оламёнро ба ҷо овардам ва аз ҳамаи кирдору корҳои бади худ тавба кардам ва аз он рӯз то ба имрӯз ин қасрро бино карда дар пештоқи ин қаср байти зеринро навишта мондам ки чизеро ба дарё андохтан фоидаи охират будааст. ва гуфт: эй ҷавон, мурдан ҳақ аст. ва маънии ин байт чунин ва чунон буд ки баён кардам. ва он пир ҳотамро то 3 рӯзи дигар нигоҳ дошт. баъд аз 3 рӯз ҳотам аз пир рухсат гирифта ба ҷониби шаҳри Ҳуснобод раҳсипор шуд. манзилу мароҳил тай карда ба Ҳуснобод дар расид ва дар корвонсаро рафта бо шоҳзода мулоқот намуд. чун рӯз гузашта шаб шуд, ҳамаи саргузашти худро дар назди шаҳзода як як баён намуд. алқисса шаб гузашт. офтоби ҷаҳонтоб дар ин олами зулмонӣ тулӯъ карда буд ки мулозимони духтар омада ҳотамро дар назди маликаи оламсӯз бурданд. малика парда ба рӯи худ кашида гуфт: эй мулозимон, чизе хӯрданӣ дар пеши ҳотам гузоред. дар ҳол ходимон чандин қисм таом оварда дар назди ҳотам гузоштанд. ҳотам тановулкунон аз аҷоиботу ғароибот ба малика ҳикоят мекард. алқисса баъд аз фароғи таом ҳақиқати он саволи худро аз ҳотам пурсид. ҳақиқати он саволро ҳотам ба маликаи дилором баён намуд. малика ва доя таҳсину офаринҳо карданд ва мегуфтанд ки ин ҷавони малоикасифат афтодааст, ҳар чӣ мегӯяд рост аст. малика гуфт: эй ҳотам, чанд рӯзе дар ин ҷо ором гир, то ки куфти роҳ аз ту дур шавад. баъд аз он саволи сеюмро бар ту хоҳам гуфт. дар ҳол ҳотам аз хизмати духтар баромада дар пеши шаҳзода омад ва гуфт: эй шаҳзода, хотири худро ҷамъ доред ки оқибати кори шуморо ба инояти Аллоҳ саранҷом хоҳам намуд. алқисса баъд аз чанд рӯз ҳотам ба хизмати малика омаду гуфт: эй малика, акнун саволи сеюми худро бигӯед. малика гуфт: эй ҳотам, саволи сеюм ин ки дар биёбони ҳумро марде мегӯяд ки ҳар ки бадӣ кард ба бад ёр шуд, ҳам ба бади хеш гирифтор шуд. бояд ки аз ҳақиқати ин сухан маро огоҳ гардонӣ.